ассалому алейкум дӯстони азиз, худованд ҳифз мекунад. ҳамроҳи меҳмонҳо ҳастем. Худованд салому алейкум. ё бародаро ҳастанд. Хетерои ҷун дар чишмоту бомбаром. Ҳамин рақамои 93 мебинӣ. Айдин исмо алҳамдулилла дисевҷи реклама гирифтем, рекламаҳои хуб, яъне ки бародарои худмон баъзе занг мезанем мега ки ака мо онлайни реклама намекунем, кадмете ки мо реклама мекунем бояд офис дошта бошӣ, ҷои кори аниқ дошта бошӣ, барое ки ҳар як реклама мекунӣ давай ҷавоб мегӯ. худ манам худ акаи ҷамшедай хой дигар аст. Дурӯғ набоша. Бале дурӯғ набоша. Пагарӯз даи суханҳо ҷавоб мегӯм. Эҳтиётона сухан мекунем, эҳтиётона реклама мекунем ва чизои боварӣ аст. Акаи ҷамшедҷон ягон худ дошта бошӣ. Аслан дар ҳаёт як чӣ умрш кӯтоҳ, дурӯға. Бале. Барои мехоҳем ки ҳамин оянда ки мо масалан меҳрубонӣ нисбати тоҷико карда истем ки корашон пеш равад, савдошон пеш равад, корхонашон пеш равад, дурӯғ набошад дигар. Ҳамин қадар. Саломат бошед дӯстон. Ба ҷои биги акаи ҷамшед, бобои Насриддин апа, мақсад ба ин ҷои мо хуш омадед. Меҳмон ҳастед. Ёро мо ба ҳамин роликҳо ва барномаҳои ҳамин мисоли габи ятшам ёро тангени яке пайдо шуда, мақсад ҳамтариёш бисёр ҳастанд. Бояд Шаши б. шаши бе. Мақсад аз ин ки бояд мо хирсан шем ки алҳамдулилла имрӯз мо ёро аз наздик мебинем. Замона ҳамин хел пеш рафтагиай хушомадӣ кунӣ, гапи зиёдтӣ нагӣ. Ба он хотир кадмет ки рекламае дар ҳақиқатан мегӣ, иншоаллоҳ реклама се намуд мешавад. Яъне ки мешавад дар каналои худтон гузошта мешавад, мешавад ки дар каналои худтон ҳар кадомаш нарх дорад. Занг бизанем 93 суҳбат мекунем. Кадмет реклама надорӣ, ғам натие бачаҳое ки телефонро ҷавоб метиҳанд, мазоқ ҳам накунед. Худо нигаҳдор, мо дар хизмати шумо.